салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. ҳеҷ вақт намедонем ки дар оянда чӣ ба сарамон меояд. муаллима ҷони як хонандаро ки сарпӯши шиша ба гулӯяш буд наҷот дод. роберт стонакер аз ист оранҷ, нью ҷерси, иёлоти муттаҳидаи амрико ҳангоми нишастан дар дарс ташнагиро ҳис кард. аммо як шиша об бар ӯ шӯхӣ бераҳмона кард. писарбачаи 9 сола барои кушодани шиша талош кард ва дар охир бо дандонаш гарданаи шишаро фишурда аз сарпӯш халос шудан хост. аммо сарпӯш чунон ногаҳон парид ки дар гулӯи мактабача рафт. ноумедона ба дастшӯӣ рафта гулӯяшро тоза карданӣ шуд, аммо ин кор ҷавоб надод. пас аз он роберт ба назди муаллима Ҷенис Ҷенкинс давид. муаллима техникаи Хемлихро зуд ба таври муассир татбиқ кард ва ба ин васила ҳаёти талабаро наҷот дод. муаллима аз ин пеш ҳеҷ гоҳ аз техникаи ҳаётан муҳим истифода накарда буд, аммо ӯ таълим гирифтааст. баъд вай иқрор шуд ки дар давоми омӯзиш вай ҳатто фикр намекард ки дар амалия ба ӯ лозим меояд ки ин корро анҷом диҳад. бо вуҷуди ин дар лаҳзаи зарурӣ Ҷенис ба таври кофӣ ором буд ва танҳо фикр мекард ки кӯдак ба кӯмак ниёз дорад ва ӯ медонист ки ин кӯмакро чӣ гуна расонад. ҳамеша донишомӯзӣ ба фоидаи мост. бубинед, агар ин муаллима омӯзиши кӯмакҳои аввалияро намеомӯхт, ин писар шояд зинда намемонд. дӯстони азиз, ҳамеша аз паи омӯзиш ва талош бошед, чун дониши мо ин дастгирии мост. шумо ба чунин ҳолатҳо омода ҳастед ё не? ҷавоби шуморо мо дар шарҳ интизор ҳастем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.